14 ноябри соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии муштараки ҳайатҳои ҳукуматии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба муайянкунӣ ва аломатгузории сарҳади давлатии ду кишвар таҳти роҳбарии раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон Саймумин Ятимов ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Тошиев баргузор гардидааст. дар ин бора чанде аз расонаҳои хабарӣ иттилоъ доданд. аз ҷумла сомонаи Пресса-ТГ навиштааст, ки раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон бо ҳамтои қирғизияш Қамчибек Тошиев дар шаҳри Душанбе масоили муайянсозиву аломатгузории марзро баррасӣ кардаанд. Саймумин Ятимов ва Қамчибек Тошиев дар пайи баррасии масоили марзӣ протоколи ҷадидро имзо намудаанд. инчунин агентии иттилоотии Ховар навиштааст, ки аз натиҷаи нишаст протоколи дахлдор ба имзо расонида шуд. ҷонибҳо ба мувофиқа омаданд, ки ҷаласаи навбатии комиссияи мазкур дар ҳудуди Ҷумҳурии Қирғизистон доир карда мешавад. мулоқот дар фазои дӯстӣ ва ҳусни тафоҳум ҷараён гирифтааст. ёдовар мешавем, ки гуфтушуниди қаблии Саймумин Ятимов ва Қамчибек Тошиев охирҳои моҳи сентябр баргузор шуда буд.